Ту тарафи муаллим ҳастӣ ё тарафи ман? Худашон хоҳиш карданд. Хоҳишаш аз сараш монад. Ин туҳмат аст, мардум! Дастат ро де. Холиқназар, пагоҳ туро ба Русия мефиристонам. Холиқназар, таъна назанед. Як тарафиста. Мансурхуҷаи ҷуръат қариб 8 чигина овард. Дурӯғ будагисте, акай раис. Боз гап гардонди. Акай раис, назане. Боз гап мегардони, а? Тӯи Ҳафизуллоро худам мегузаронам. Раҳмат, додар. Қудрати пулра баргардондан ки надоштӣ, барои чӣ зан гирифтӣ? Не, не, ҳамин рӯз қарзамро медиҳӣ. Амино, фаҳм, хона сӯхта, мо то зиндаем аз пасат мезанем. Шумо чикор ча? Ана қарза, ана қарза, қарза. Вай, вай, бачаи ман ё бачаи муаллим? Шумо чиҳо мегӯед? Бачаи худатон.